Terminator Atiba. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар Москва турнири калони ACI 161 баргузор гардид, ки дар он варзигари тоҷик Фаридун Одилов бо варзигари бразилӣ Вагнер Прадо вохӯрд. Дар ин навор мо барои шумо абзори тоҷикии ин муҳорибаро омода кардем ва дар охири навор мегӯем ки муҳорибаҳои пурраро дар куҷо тамошо карда метавонем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. хотиррасон мекунем ки ин муҳориба дар як чорфинали гран-прии вазни 93 килограмми ACA баргузор гардид. ғолиби ин муҳориба ба як дуфинал мегузарад ва барои $1 миллион ва камарбанди ACA қуввозмоӣ карданро идома медиҳад. ҳозир боша биёед мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидаи кӣ ба анҷом расид. якум раунд оғоз шуд. варзигарон муҳорибаро эҳтиётона оғоз карданд. Фаридун бо зарбаҳои ягона фишор карда якум рақам кор мекард. Вагнер бошад дуюм рақам кор карда интизор буд ки Фаридун иштибоҳ кунад ва ӯ Фаридунро ҷазо диҳад. аммо Фаридун хеле бо эҳтиётона кор мекард ва дар мобайни якум раунд Фаридун бо як зарба қариб ки Вагнерро ба нокдаун равон кунад. аммо варзигари бразилӣ худро гум накарда зуд ба худ омад ва баъд онҳо ба якдигар зарбазании бераҳмонаро оғоз карданд ва дар охири раунд Одилов рақибро ба замин афтонда то охири раунд ӯро идора кард. ҳамин тариқ якум раундро Фаридун Одилов гирифт. дуюм раунд оғоз шуд ва варзигаро дуюм раундро фаъолона оғоз карданд. каме дар стойка кор карда Одилов рақибро дарҳол ба замин афтонд ва дар мобайни дуюм раунд мавқеи худро хуб карда рақибро маҷбур кард ки таслим шавад. ҳамин тариқ Фаридун Одилов дар дуюм раунд бо тариқи усул ғалаба ба даст оварда рекорди худро 17-2 кард ва ҳамчунин ӯ ба якдуфинали гран-прии вазни ним вазнини ACA гузашт. мо Фаридун даста ва ҳамаи мухлисони тоҷикро бо чунин ғалабаи дурахшон табрик мекунем. ҳамчунин дар ин турнир дигар варзигарони тоҷик Солеҳ Ҳасанов, Абдулҳамид Давлатов, Давлатманд Чӯпонов ва Анис Ёқубов баромад карданд. Анис Ёқубов рақиби қирғизи худ Рустамбек Асилбекро аллакай дар 34 сония якум раунд бо тариқи нокаут шикаст дода рекорди худро 7-1 кард. ана Солеҳ Ҳасанов, Абдулҳамид Давлатов ва Давлатманд Чӯпонов боша мутаассифона шикаст хӯрданд. муҳорибаҳои пурраи варзигарони тоҷикро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграми мо бошад дар описанияи ҳамин навор. акнун дӯстон муҳорибаи Аъзам Ғафоровро интизор мешавем ва ба ӯ бурдборӣ хоҳонем. шумо бошад дар канали мо ҳатман обуна шавед то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА бохабар бошед.